Ва он шахс дар роҳ ба сӯи Аллоҳ менигарад. Ӯро бурда истоданд, лекин ӯ ба сӯи Аллоҳ менигарад. Ва Аллоҳ амр мекунад ба малоикаҳо, мегӯяд: ӯро биёред. Чаро ба сӯи ман нигаристӣ? Фуруд овардам ба шумо, ром кардам ба шумо, иҷозат додам ба шумо, фаҳмонидам ба шумо, равон кардам ба шумо, сабзонидам ба шумо. خفقات النور تجلى وشموس السعد أطلت. Чӣ хел ӯро дӯст надорем? Ӯ касе аст, ки гуфтааст ба кофирон дар Қуръони Карим: бигӯ ба кофирон, бигӯ ба кофирон, агар онҳо бас кунанд, пас ҳама амалҳои пешинаашон бахшида мешавад. Чӣ хел ӯро дӯст надорем? Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтааст: ҳеҷ кас ба сухани озурдадилӣ сабр карда наметавонад ба мисли Аллоҳ. Одамон ба ӯ писареро меҳисобанд, лекин ӯ онҳоро шифо мебахшад ва ризқашонро медиҳад. Чӣ хел ӯро дӯст надорем? Ӯ ба бехудоён ва насрониҳо муроҷиат кард баъди оне ки онҳо мушрик шуданд. Наход ки онҳо тавба ва талаби омӯрзиш накунанд. Аллоҳ бахшанда ва меҳрубон аст. Чӣ хел ӯро дӯст надорем? Ӯ ба ҳамаи гуноҳкорон муроҷиат кардааст. Ӯ мегӯяд: бигӯ ба бандагонам, ҳамонҳое ки нисбати худ зиёдаравӣ кардед, ҳеҷ замоне ноумед нашавед аз раҳмати Аллоҳ. Ба ростӣ, Аллоҳ пурраги гуноҳҳоро мебахшад. Ҳамоно ӯ бахшанда ва меҳрубон аст. Чӣ хел ӯро дӯст надорем? Ӯ мегӯяд: агар онҳо нисбати худ ноодилона амал карда, ба назди ту омада, аз Аллоҳ талаби омӯрзиш кунанд, пас ту Парвардигоратро тавбақабулкунанда ва меҳрубон пайдо мекунӣ. Пайдо мекунӣ тавбақабулкунанда ва меҳрубонро. Рӯзе ба назди паёмбар шахсе омад, гуфт: о паёмбари Аллоҳ, бахшида мешаванд гуноҳҳои шахсе, ки тамоми гуноҳҳоро кардааст, ҳама гуноҳҳои бузург ва ҳама гуноҳҳои хурд? Валлоҳи, бародарони азиз, валлоҳи, агар мо бо чунин ҳол ба назди модарҳоямон равем, онҳо бар мо ғазаб мекунанд, ғазаб мекунанд бар мо. О паёмбари Аллоҳ, ба фикрат, бахшида мешаванд ҳама гуноҳҳои чунин шахс, гуноҳҳои бузург ва хурд, агар Аллоҳ мебахшад? Паёмбар гуфт: гуноҳҳоро тарк мекунӣ ва амалҳои солеҳро оғоз мекунӣ, Аллоҳ гуноҳҳои туро ба амалҳои солеҳ иваз мекунад. Гуноҳҳоят иваз ба амали солеҳ. Пурсид: ё Расулаллоҳ, ҳатто хиёнат ва фосиқиҳоямро? Гуфт: ҳатто хиёнат ва фосиқиҳоятро. Чӣ хел ӯро дӯст надорем? Ӯ мегӯяд: чӣ хел Аллоҳ шуморо шиканҷа диҳад, вақте шумо шукргузор бошед ва имон оваред? Аллоҳ сипосгузор ва доност. Чӣ хел ӯро дӯст надорем? Ӯ мегӯяд: меҳрубонии ман ҳама чизро иҳота кардааст. Чӣ хел ӯро дӯст надорем? Аллоҳ таборак ва таоло дар рӯзи доварӣ оиди шахсе мегӯяд ва амр мекунад ба малоикаҳо: ӯро ба оташи дузах партоед. Малоикаҳо он шахсро печонида гирифта мебаранд ва он шахс дар роҳ ба сӯи Аллоҳ менигарад. Ӯро бурда истоданд, лекин ӯ ба сӯи Аллоҳ менигарад. Ва Аллоҳ амр мекунад ба малоикаҳо, мегӯяд: ӯро биёред. Чаро ба сӯи ман нигаристӣ? Мегӯяд: ман туро чунин фикр накардам. Аллоҳ мегӯяд: маро чӣ гуна фикр кардӣ? Банда мегӯяд: ман фикр кардам, ки маро мебахшӣ. Аллоҳ мегӯяд: ман туро бахшидам. Чӣ хел ӯро дӯст надорем? Ӯ мегӯяд: о фарзанди одам, ман туро мебахшам, новобаста аз он ки чӣ гуноҳҳоеро накарда бошӣ, то он даме ки ту аз ман талаби омӯрзиш кунӣ ва аз ман ноумед набошӣ. О фарзанди одам, агар гуноҳ кунӣ ва гуноҳҳоят баробар шаванд ба осмон, баъд аз ман талаби бахшиш кардӣ, ман туро мебахшам. О фарзанди одам, ҳамоно агар ту ба сӯи ман оӣ бо гуноҳҳое, ки онҳо тамоми заминро пур мекунанд, ва ту касеро ба ман шарик надониста аз ман талаби бахшиш кунӣ, ман ба сӯят бо ҳамон гуна бахшише меоям, ки тамоми гуноҳҳоятро мепӯшонад. О фарзанди одам, агар ту ба сӯи ман пиёда биёӣ, ман ба сӯи ту давида меоям. Ман ҳайрон мешавам ба шахсе, ки баъди ин гуфтаҳо чӣ хел дилаш пур намешавад аз муҳаббати Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. Чӣ хел ӯро дӯст надорем? Ӯ касе аст, ки мегӯяд: ҳама он неъматҳое, ки шумо доред, аз Аллоҳ аст. Ҳама неъматҳоят, ҳама дороият, ки ҳаст дар ҳаётат, ҳама чизи доштаат дар ин дунё аз Худои оламиён аст. Ҳама неъматҳои ӯст. Ҳеҷ касе бо ӯ набуд ҳангоми офаридани ту. Ҳеҷ касе ризқу рӯзӣ ва баракат намедиҳад ғайри ӯ. Ҳеҷ касе туро ҳимоя ва нигоҳ намекунад ғайри ӯ. Ҳеҷ кас. Аллоҳ таоло мегӯяд: оё надидед, ки Аллоҳ он чиро, ки дар осмонҳо ва он чиро, ки дар замин аст, барои шумо ром гардонид ва неъматҳои ошкору пинҳонии худро ба шумо ба тамом фуруд овард? Чӣ хел ӯро дӯст надорем? Бихонед Қуръонро. Аллоҳ таоло мегӯяд: халқ кардам барои шумо, офаридам барои шумо, фуруд овардам ба шумо, ром кардам ба шумо, иҷозат додам ба шумо, фаҳмонидам ба шумо, равон кардам ба шумо, сабзонидам ба шумо, рӯёнидам ба шумо, баровардам ба шумо, парваридам ба шумо, ба шумо, ба шумо. Бихонед Қуръонро, масалан, сураи Наҳл. Боре бихонед ва мебинед, ки ҳамаи ин неъматҳо ва меҳрубониҳои Аллоҳ барои одамон ато шудааст. Барои шумо, ба шумо. Аллоҳ мегӯяд дар сураи Бақара: ӯ касе аст, ки барои шумо офарид ҳама чизе, ки аст дар рӯи замин. Субҳоналлоҳ. Бубин, бародар, ман киям? Оё ман арзанда ҳастам ба ҳамаи ин? Субҳоналлоҳ. Чӣ хел ӯро дӯст надорем? Аллоҳ зебо аст, ӯ аз ҳама зеботарин аст ва ҳама зебогии ин дунё, не, ҳама зебогие, ки мавҷуд аст дар офариниш, ин атои Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло мебошад. Чӣ хел ӯро дӯст надорем? Ҳиҷоби ӯ нур аст. Агар андаке боло кунад, дурахшии чеҳраи ӯ несту нобуд мекунад ҳар чизеро, ки нигоҳаш ба он афтад. Чӣ хел ӯро дӯст надорем? Ӯ нури осмонҳо ва замин аст. Чӣ хел ӯро дӯст надорем? Ӯ аз модаратон дида ба шумо меҳрубонтар аст. Рӯзе ба назди Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам ғуломонро оварданд, ки дар байнашон як зане кӯдакашро меҷуст. Вақте ки ёфт, ӯро оғӯш кард, ба кундаи синааш сахт дошт ва ӯро аз пистонаш мехӯронид. Инро дида, Паёмбар аз саҳобагон пурсид: «Ба фикри шумо, ин модар метавонад кӯдаки худашро ба оташ партояд?» Гуфтанд: «Не, ё Расулаллоҳ, ӯ ин корро карда наметавонад». Паёмбар гуфт: «Валлоҳи, чӣ гунае ки ин модар кӯдакашро дареғ медорад, Аллоҳ аз ин дида бандагонашро зиёдтар дареғ медорад». Чӣ хел ӯро дӯст надорем баъди ин суханҳо? Агар ҳисоби амалҳои ту, бахшидан ё ҷазо додани ту ба модари ту гузошта мешуд, ту маҳв мешудӣ. Лекин Аллоҳ таборак ва таоло ин ҳақро танҳо ба худаш гузоштааст.